Aki Шарофиддин, имрӯз ма суҳбатамро ки мегзаронам? Шумо политикен, блогерен ё ки ронандаи автобуси оддӣ? Бубинед, ман ба мисли шумо шаҳрванди Тоҷикистонам. Пеш аз ҳама шумо бо як ҳамватани худ, бо як шаҳрванди Тоҷикистон бо номи Шарофиддин Гадоев аз ҳамин миллати тоҷик суҳбат дорем. Муҳим нест ки ман кадом нақшро дар ҷомеа иҷро мекунам. Муҳим ки ҳадафи мову шумо, мақсади мову шумо чӣ аст? Ҳадаф, мақсад муҳимтар аз кӣ будану чӣ будан аст. Дар ҷомеа шумо худро кӣ ҳисоб мекунед? Дар ҷомеа ман як нафар ҳастам ки як масъулиятҳоеро дорам ва як фикру андешаҳоеро дорам, як орзуҳоеро дорам. Мехоҳам ки инро барои худам ва барои миллатам амалӣ созам. Дар сомонаи YouTube як навор аст, шумо дар Украинаен ва дар бораи ҷанги Украина маълумот метиҳед. Бале. Дар Киев. Мақсади асосии амин рафтани шумо ба он ҷо чӣ аст? Бубинед, як масъала аст ки шумо аз тариқи расонаҳо мебинед ва масъалаи дигар аст ки шумо бо вазъият аз дохил шинос мешавед ва он чизе ки дар он кишвар мегузарад шумо дар вуҷуди худатон эҳсос мекунед ва ба воқеиятҳо рӯбарӯ мегардед, бо мардум суҳбат мекунед. Албатта онҷо хулосаи дурусттар ва дақиқтар бароварда метавонед. Вақте ки ман дар он ҷо будам, албатта ин наворро ба он ҳадафе кардам ки ҳамватанони мо ба ин ҷанг аз ҷониби Русия ворид нашавад, чун дар Украина ба хотири мустақилияти худаш мубориза мебарад ва ҳамчун мазлум аст ва барои ҳифзу ҳимояи мазлуми худаш ба муқобили Русия меҷангад. Ҳадафи ман ин буд ки ба мардуми азиз ва шарифи Тоҷикистон берасонам ки мудохила дар ҷанги Украина накунад. Ин идеяи хутон буд ё ки ягон кас шуморо гуфт ки рафтан кардан дар кора? Не, ман ин идеяи худам будам ва албатта бо раҳбарияти паймон, бо аъзои шӯро дар ҷараён гузоштам ба хотири эҳтиром, вале ин идеяи худам будам. Барои сафар кардан ва аз вазъияти ҷанг дар Украина шинос шудам. Рафтан ба Украина душвор аст? Шояд на ҳама касро иҷозат ба ворид шудан ба Украина иҷозат диҳам, ба хотире ки дар он ҷо баъзе мушкилотҳо ҳастанд барои ворид шудан, чун дар он кишвар ҷанг рафта истодааст. Ба хотири пешгирӣ кардан аз ҷосусҳои хориҷӣ албатта ба мо иҷозати вуруд додан ва мо рафтем. Мушкиле дар рафтан набуд. Ман аз чандин шаҳрҳо, ҷойҳое ки дар он ҷо ҷанг гузаштагӣ буд, Харков, Одесса ва як миқдор наздикӣ ба Изюм ва ин ҷо рафтем ва аз ҷойҳое ки ба мисли Бородянка ва Ирпену дигар ҷойҳое ки дар наздикии Киев буданд, аз он харобаҳое ки Русия дар он ҷо гузошт ва таҷовузҳое ки нисбати мардум анҷом доданд, мо аз он ҷоҳам дидан кардем. Мушкил набуд. Боз меравем? Агар зарурат шавад, ман ҳеҷ мушкил надорам, чун ман дар Афғонистон дар давроне ки дар он ҷо амалиёти зидди террористӣ аз ҷониби нерӯҳои НАТО мерафт, ман дар Афғонистон 6 сол кор кардам. Барои ман табиати ҷанг чандон тарсовар нест. Агар зарурат шавад барои мардуми тоҷик, барои миллати тоҷик ин фоидаовар бошад, барои мо мардум кӯмак кунад, барои диду назарҳо ва фаҳмишҳо, барои таҳлилҳоямон, албатта меравем, мушкил надорад. Чӣ ба Қирғизистон намеред? Барое ки дар границаи Тоҷикистон ва Қирғизистон ҳам ҷанг? Бубинед, Қирғизистон як кишваре ҳаст ки дар он ҷо мушкилоти мо баҳси марзӣ дорем, баҳс рафта истодааст ва ман намехоҳам дар ин мушкилотҳо дар ин ҷо дахолат кунам мустақиман, чун баъзе масъалаҳое ҳастанд ки бисёр нозук ҳастанд
бояд ки масъалаи марзи қирғизистон дар чорчӯбаи муносибатҳои дипломативу ва тарҷибоҳои байналмилалӣ ҳал карда шавад. Албатта ман дар як суҳбатам роҳи ҳалли инро гуфтам ки агар ки Тоҷикистон барои исботи заминҳои худаш ҳуҷҷату далелҳои зиёде дорад, барои ин бояд як коалитсияи байналмилалӣ таъсис диҳад барои роҳи ҳалли ин. Агар ки дар он коалитсия Қирғизистон саркашӣ кунад ва дар ин маврид метавонад аз дигар роҳҳо истифода барад. Ба ин хотир зарурати ҳамчун ман палномочияи давлатӣ надорам ва ҳоло ин ҳама абзорҳо, ҳама имкониятҳо дар дасти режими кунунӣ қарор дорад ва режим аз инҳо истифода намебарад ба хотири манфиатҳои шахсӣ ва нигоҳ доштани қудрати худаш. Ман намехоҳам дахолат кунам, ба хотири як масъалае ҳаст ки ин масъала роҳи ҳалли худашро пайдо мекунад агар дар Тоҷикистон як низоми демократӣ биёяд ва аз таҷрибаҳои байналмилалӣ истифода барад ва аз роҳҳои дипломатӣ дуруст истифода барад. Заминҳое ки дар дасти бародарони қирғизи мо гузошта шудагиянд, онҳоро метавонад бидуни ҷанг, бидуни хунрезӣ баргардонад ба Тоҷикистон. ин маълум. Ма барои чӣ пурсидистам, ҷанги Украина, хай мо медонем ки ҷанги безеб аст, барое ки бисёр одамои ки ба ҷанг ягон дахл надоранд мурдаистанд дар уҷа. Лекин барои чӣ Украина, барои чӣ проблемаи Тоҷикистон кам нест ки шумо меравед проблемаи Украинаро ба халқи тоҷикон нишон медиҳед? Бубинед, масъалаи бештари шаҳрвандони мо дар ҷанги Украинаро нигоҳ мекунанд ва баъзе аз шаҳрвандони мо мутаассифона дар пропагандаҳои рус дода шуда ба ҷанг аз ҷониби Русия меҷанганд ки ин бар зидди истиқлолияти кишвари худамон ҳаст. Чун агар ки Русия дар Украина ғолиб шавад ва битавонад аз роҳи зурӣ қаламрави як кишвари худро, кишвари дигар мустақилро дар ҳудуди худ ворид кунад, чаро аз Тоҷикистон истифода набарад? Фардо мо қурбони ана ҳамин сиёсатҳои рус мегардем ва истиқлолияти Тоҷикистон ҳам зери суол мегзорад. Ба ин хотир иҷозат додан дар кор нест ки як кишваре ки имконият ва қудрати бештар дорад низомномаи Созмони Милали Муттаҳидро вайрон карда бидуни ҳеҷ далел, ҳеҷ асосе таҷовуз бар истиқлолияти як кишвари дигар кунад. Эҳтиром накардан ба қонуни байналмилалӣ, эҳтиром накардан ба мустақилияти як кишвари дигар, ин эҳтиром накардан ба фардо ба Тоҷикистон аст. Ба ин хотир мо бояд ки побанди арзишҳо ва низомномаи Созмони Милали Муттаҳид бошем ва мустақилияти дигар кишварҳоро эҳтиром кунем. фаҳмо, беғарзи рафтану видео кардан бо ягон роҳи аҳли ҳамин проблема ҳастай? Што? Бубинед, ҳоло ҳар як инсон ва шахсият, ҳар як созмон бо тавону қудрати худаш бояд кӯмак кунад. Ҳоло дар тавон ва қудрати мо ин аст ки миллат ва мардуми тоҷикро аз ин ҷанг огоҳ кунем ки худдорӣ кунанд. ин вазифаи мо аст ки мардумро огоҳ кунем ки дар ин ҷанг ворид нашавад. худи ворид нашудани мардум ба ин ҷанг, мардуми тоҷик, ин аллакай як кӯмак ба Украина аст. яъне фақат видео аст. ва дуввума ки таъсир расондан ба фикри мардум ки мардум бидонанд, огоҳ шаванд аз воқеиятҳое ки Украина ба хотири чӣ муқобили Русия меҷангад, балки ҳимоят мекунад аз замини худаш. ин агар мо ба миллат ва мардуми худамон фаҳмонем, ин аллакай худаш ҳам як кӯмаки маънавӣ, як кӯмаки сиёсӣ ба мардуми Украина мешавад. яъне ки мо бо он тавонмандӣ ва имкониятҳои худ бояд ки ба мардуми Украина кӯмак кунем ва Украина бояд дар ин ҷанг, дар ин ғолиб барояд ва пирӯз шавад. пирӯзии Украина пирӯзии дигар кишварҳое ҳастанд ки метавонад фардо истиқлолияти онҳо зери хатар гузошта шавад. Барои ин хотир ин ба манфиати миллат ва мардуми тоҷик аст худи пирӯзии Украина.
шумо ҳозир раиси ҷунбиши ислоҳот ва рушди Тоҷикистон. бале. бале и ҷунбишҳо кам нестанд бо як ҷунбиши нав таҳсил кардем. Бубинед, мо соли 2018 ин ҷунбишро таъсис додем, моҳи март. Албатта дигар созмонҳо, ҷунбишҳо ҳастанд. мо пеш аз оне ки ин ҷунбишро таъсис додем, соли 2012 ҷунбиши гурӯҳи 24-ро дар ба гурӯҳи 24 камтар пас мебоем. бале таъсис додем, яъне як теъдоди мардуме ки дар атрофи мо ҳастанд, онҳо хостанд ки фикру андеша ва ақидаҳошонро шояд дар оянда дар чорчӯбаи ана ҳамин ҷунбиш як ҳизберо дар Тоҷикистон бубинанд ва дар атрофи ин идеяҳои иқтисодӣ доранд, идеяҳои рушди кишварро доранд, дар чорчӯбаи ин ҷунбиш биёранду ва аз тариқи ин ҷунбиш, аз тариқи як ҳизб, аз як гурӯҳи сиёсӣ онҳоро минбаъд дар як ҷомеаи демократӣ ё дар як фазои демократӣ барои пешниҳод барои рушди Тоҷикистон анҷом диҳанд. Яъне ҳар як дар ҷомеа ҳар ҷунбишҳо пайдо мешавад, ҳар як ҳизбҳо пайдо мешавад. Албатта ҳадафи онҳо хизмат кардан ва рақобат кардан бо дигарон аст ки онҳо битавонанд идеяҳои солимтар, беҳтар ва хубтарро барои ҷомеа пешниҳод кунанд. ҳадафи мо низ ана ҳамин аст ки бояд дар ҷомеа дигарандешӣ, дигар гуногуншаклӣ бояд бошад. Ин яъне ки кафили рушди як кишвар аст, кафили як рушди як ҷомеа аст. Барои ин хотир мо як фоли нек медонем, на балки як пешравиҳо чӣ хел дар ҷунбиш? хуб аст, мо аъзое ки дар атрофи мо ҳастанд, мо ин идеяҳоро дорем дар сар ва дар рӯи баъзе коғазҳо ҳам меорем, вале агар то он замоне ки низоми режими имрӯза тағйир наёбад, ҳама идеяҳои беҳтар, ҳама фикру андешаҳои хуб рӯи коғазҳо хоҳад мон ва барои амалӣ шудан, барои рушди Тоҷикистон, барои пешрафт, барои амалӣ гардондани идеяҳои хуб дар Тоҷикистон бояд ки низоми Тоҷикистон тағйир ёбад. Яъне ки имрӯз дар Тоҷикистон як гурӯҳи ҷиноӣ бо саркардаи Эмомалӣ Раҳмонов ҳокимияти кишвар ва миллат ва давлати Тоҷикистон ғасб кард, ғайриқонунӣ ва ҳокимиятро муқобили зидди конститутсия идора мекунад. Ва агар ин гурӯҳи ҷиноӣ аз қудрат равад, мо метавонем ки биёен интервюра ба прямои эфири ҳизби мухолифӣ нагардонему, ба саволи мо баргардем. соли 2018 шумо пешкаш кардем ин ҷунбишро. ина чанд сол гузашт? почти 5-6 сол гузашт. пешравиҳо чӣ хеланд? хуб аст, мо кор карда истодем. се пешравии беҳтарин номбар мекардем. бубинед, пешравии беҳтар агар ки шумо ба ҳадаф расед ва як корро амалӣ кунед. Шумо ба ҳадаф расед ва як корро амалӣ кунед ва кори амалишударо пешниҳод кунед. Ва то он замоне ки мо як амалро анҷом надиҳем, мо наметавонем инро ҳамчун пешравӣ гӯем. Аммо талош барои пешравӣ ҳаст. барои халқ мекунед шумо ина? Бале. халқ шунидеста шуморо? фаҳмидеста? бубинед, халқ мехоҳад як чизро шунавад ва бубинад. правилно. хоб ба шунидан ин иктифо кардан дар кор нест. шумо шунаводед, яъне вазифаи шумо халос шуд. На, шумо агар шунаводед, мардум шунед, шумо пас аз пушти амалӣ сохтани ин барнома бошед. мо талош карда истодем ки ин барнома амалӣ шавад. аммо протседураи як равишро ҳуй кардан камтарак мефаҳмондем. ин протседура чӣ хел мешавад? ина шумо идея омада, шумо мегӯед ки ман мехоҳам ки як ҷунбишро пешниҳод кунам. баъд қадамҳои дигар чӣ хеланд? чӣ хел мешавад? бубинед, қадами ҳар як ҷунбиш, ҳар як ин таъсис додани як фикр дар ҷомеа.
خب شما یک فکر و یک ایده رو میسازید و این ایده طرفداران خودش را پیدا میکنه و در اساس این طرفداران خودش این راه مییابد برای عملی شدن میره در یک برنامه حکومتی جایگیر میشود و این ایده شما علاقه طرفدار دارد این برنامه شما طلبات دارد و انجام میشود دокументально چی خیلی میشود اینا شما پیشکش کردین بعد یگان کاغذ یگان دокумент دارد ببینید حالا نگاه کنید من میگم که برای شما هر ایده هر چیزی که شما روی کاغذ بیارید برای حکومت پیشنهاد کنید این عملی نمیشه حکومت امروزه جمهوری رژیم رحمانوف ما اینو حکومت گفتن نمیتونیم چون حکومت یک حاکمیت رو میگوید که در اساسی پرینسیپ های دموکراتی و طلبات های حقوق بشری به وجود آمدگی است و به مهلت معین اداره میکنه و در چارچوبه قانون عملی میکنه و رژیم ما میتونیم این رو همچون رژیم یک گروه جنایتکار در سر حکومت بگیم شما پیشنهاد کردین جواب گرفتین یا جواب نگرفتین شما با کی پیشنهاد میکنید با یک گروه جنایتکار شما میخواهید همکاری کنید من از شما میپرسم برای که من نمیدونم با اعتراف همکاری با یک گروه جنایتی اعتراف کردن یک گروه جنایتکاری در سر خود ما اینها را اعتراف نمیکنیم همچون حکومت اعتراف نمیکنم همچون گروه جنایی اعتراف میکنم همچون گروه جنایی رحمانوف همچون گروه جنایی برای من اعتراف است و همچون حاکمیت همچون حکومت پرزیدنت این شخص برای من فهمو یعنی جنبش شما قانونی دокументи وجود ندارد فقط با گپ و با همین آیین‌نامه خودش دارد رسما به قید گرفته شدگی نیست اما آیین‌نامه و شرط و شرایط خودش دارد شما رو ای مسکو دوزیده بردن تاجیکستان هم خیلی است؟ بله کی شما فهمیدین که تمام مرا دوزیدن کدام اما وقت بود که شما با خود اومدین که تمام ما دوزیدگی شدیم بخشش برای تاجیکی ما نه ببینید من احساس میکردم که شاید این حادثه با من رخ دهد و وقتی که شما در اروپا بودین یا که اصلا وقتی که همین گپ و خبرها و همین صحبت ها شروع شده بود این احساس میکردم من که احتمال دارد که دزدیده شوم احتمال دارد کشته شوم ولی احتمال دارد که واقعیت ها این دو تا نباشد این دو تا نشود و هدف اساسی شود اما نشد و دزدی شد دیگر شما در یک راه برآمده خب شما توکل به خدا میکنید و ریسک میکنید ریسک همیشه یا شما رو موفق میکنه یا شما رو شکست میده بدون ریسک به یک هدف به یک مقصد نمیرسید ولی این ریسک بود و این احساس بود ولی من خواستم که بفهمم تو آخر تو کجا ریسک درست است یا یعنی شما وقتی که پرواز کردین به مسکو شما فهمید میدونستین که هم خیلی حادثه میشه یک احساس یک در подозрение نه در حساب و حسدی یک چیزی بود همیشه نمیشود همه چیز رو 100% حساب کرد و بعد گفت که من در اینجا پیروز بشم من این رو باید انجام بدم نه شما دیدید که 50% امکانیت پیروزی هست شما دیگه میروید یا 40% حتی جایش باشد که من اگر 30% هم ریسکی برای پیروزی باشد و 70% من برای این 30% هم میروم به خاطری که بعضی چیزهایی هستند که خداوند انسان را به خاطر همین ریسک‌هایش سرفراز می‌گرداند اما آدمایی که شما رو گسیل میکردن هم خیلی بگه میشوند
қати шумо буданд ки шуморо дар самолёт гусел то Дуздӣ Тоҷикистон мекарданд. дуздӣ карданд. Хорошо. Дар самолёт ягон гуфтугӯ доштин қати шумо? Не, мо дар самолёт фақат ҷанг буду, дар самолёт задан буду, дар самолёт фақат гуфтан буд, суҳбат набуд. Суҳбат набуд. Суҳбат набуд, фақат мо аввал вориди самолёт шудам, ман дастом бо нарушник занҷирбанд баста буд. Дар сар қопча. Дар сар қопча, вале ман медонистам ки дар кадом минтақаи қарор дорам. Чӣ ҳиссиёт чӣ хеле шумо фаҳмидем ки ман дуруни самолётам? Бубинед, вақте ки шумо дар дасти ҷинояткоро меафтед, барои шумо дигар ҳаёт, зиндагӣ чизе он қадар арзиш надорад. барои шумо ҳадафи шумо муҳимтар аст, ба хотири онҳо дунболи на шумо шахсияти шумо, бале ҳадафи шумо, андешаи шумо ҳастанд. Шумо бояд дар он ҷо ҳам бояд талош кунед ки нишон диҳед ки андешаи шуморо ҳатто дар дасти онҳо будан намекушад. Агар ки шумо инро ба онҳо исбот кардед, онҳо дигар барои онҳо шумо чандин куштаношавандаед. Агар шумо онҳо фаҳмед ки шуморо кушта мешавад, шуморо заиф ҳастед аз онҳо, онҳоро бештар шуморо азият медиҳанд. Яъне ҳамеша одами золим ҳамеша як нафаре ки мазлум аст, онро зулм зиёдтар мекунад. Агар як нафаре ки медонад ки ба қудраташ баробар суҳбат мекунад, мегӯяд ки бес рӯи ин ҳисоб кардан дар кор. 4.5 соат ай Москва то Душанбе самолёт парвоз мекунад. Дар мобайни 4.5 соат фақат латуку буд ё ягон диалог? Не, ягон диалог набуд. Ягон диалог, онҳо бо ҳам дигар суҳбат мекарданд. Чӣ мегуфтанд? Намедонам, чизои обнӯшу, ягон чизои дар бораи ғизо буд, дар бораи кимчиҳо суҳбат мекарданд. Чун барои хитон чӣ намекарданд? Ғизо, об? Агар пешниҳодам мекардам, ман дар он ҳолате набудам ки имро як ҳолати бисёр аҷиб-ғариб буд. Дигар пассажирҳо дар дуруни самолёт буданд? Ҳадафи асосии ман расондани ин масъала буд ки ман ки ҳастам ва расонанд ки ман дуздида шудам. Ҳадафи ман ҳамин қадар буд ки дӯстони ман, ҳамандешагони ман ки дар паймони миллии Тоҷикистон ҳастем, онҳо аз дуздида шудани ман сари вақт бохабар шаванд ва чораҳое ки барои корҳои баъди дуздида шудани ман ки ман гузоштам, бояд кадом қадамҳо гузошта шаванд, онҳоро анҷом амалӣ кунам. Ва онҳо ман роҳҳоеро бо дар дохил истифода кардам ки тавонистам дар куҷо будани худамро, дар дасти чӣ ки будан, дар кадом шароит буданамро ба ҳампаймонони худам бирасонам. Дар як интервю шумо мегӯед ки ман хостам ё ки дод задам ки манам хеле одам ҳастам, маро дуздидастам. Бале. Ягон кас нашунид? Самолёт одам дошт, ягон одами дигар? Бубинед, як чизе ки дар мардуми мо ҳаста, ин бетафовутӣ нисбати ҳамдигар, яъне ки диққат надордан, бетарафӣ. Ин бисёр чизи бад аст. Раҳмонов тавонист ки миллати тоҷика дар муддати 30 сол бо зарби куштан, аз байн бурдан, тарс додан, бо поён овардани саҳту маърифат, Шарофиддин тавонист ки ин бетарафиро дар дили онҳо ҷо кунад. Яъне ки ин тарафаш фаҳмо, ака мо ҳамхе бисёр шинидагем, дидагем, фаҳмидагем ки ин зиёти бадай. Биё баргардем барои ба саволи худмон. Нахуд ягон кас дуруни самолёта шуморо шунидагӣ набуд? Шояд шунидам, ман нешунидам 100%. Агар ки 50% самолёт гам шунидам, хато намекунам. Лекин ягон 50% пурра чизе ки гузашт дар бизнес класс ҳама фаҳмидам. Аммо кас як-ду нафар барои шоҳид мо зарур буд. Мо онҳоро пайдо кардем. Дута шоҳид барои ки садоро шуниду баъзе барои ҳуҷҷатгузории мо зарур буд. Онҳоро пайдо кардем аз рӯи хати мусофироне ки бо мо парвоз мекарданд. Я чанд нафарро пайдо кардем ва ҳатто ду нафараш розӣ шуд ки
шоҳидӣ диҳад ки дар ҳақиқатан ҳамин чиз сурат гирифта буд. марти соли 2021 шумо ба хато накунам, шумо мара чӣ кунед? Ислоҳ кунед. Шумо ба суди байналмилалӣ дода будед? Не, мо дертар дода будем. мо ҳоло ҳам ин ҷараён давом дорад ба сабаби ки хеле кейсҳо ҳастанд дар ин масъала. ҳоло намедонам кай ки ин баррасӣ мешавад, вале тамоми ҳуҷҷатҳоро барои ба ҷавобгарӣ кашидани низом мо додагӣ ҳастем. дар гурӯҳи кории Созмони Милали Муттаҳид дар ин маврид гурӯҳи тафтишотиаш кор кард, баромад, қарори худашонро қабул карда ва мо қарори Созмони Милали Муттаҳидро дорем ки барои судҳои минбаъда ин кӯмак мекунад. То ҳанӯз ин суд барпо нашудааст, барпо шавад албатта боз. вақте ки шумо интервю дода будед, шумо гуфтед ки ман ному насаби одамое ки дар Москва ба ҳамин кор ёрдам карда буданд, шуморо дуздиданд, шумо гуфта наметонед. Оз метонем фамилияи авайёро бигем? Тафтишот ҳаст дар ин маврид. худи пулиси ҳолландам дар ин маврид парвандаи ҷиноятӣ боз кардагиянд, прокурораш, ва ному насаби онҳо ҳастанд. Ман фикр мекунам ки то давраи замоне ки онҳо ба ин масъала худашон иҷозат надиҳанд ба хотири халал нарасондан ва онҳо талош мекунанд ки агар ки ба қаламрои Урупо ворид шаванд ҳамчунин афрод ва ашхос, ва онҳо метавонанд дастгир кунанд, чун дар муқобилашон ҳаст санксияи судӣ ва онҳо метавонанд дастгир кунанд ва ман наметавонам онҳоро то ҳанӯз ошкор кунам. Дар мобайни 3 сол наомаданд, ворид нашуданд. Агар ки ворид шаванд, онҳо нисбаташон ҳамчун санксияи судӣ ҳаст ва барои дастгир карданашон онҳоро дастгир мекунанд. боз шумо гуфта будед ки шумо дар як варақ доданд ки шумо дар Аврупо онро бихонед. Бале, вақте ки Тоҷикистон шуморо гусел карданд ба Аврупо. метонед гуфта чӣ буд дар он варақ? Дар он варақ як чизи хандовар. боз бо қатъи шумо мебуд, зудтар мешуду хай? ман росӣ дорам он варақҳоро, дар хона буд ва агар ки тавонам онро ба шумо мефиристам. Намедонам куҷое ҳастанд ин варақ. Як варақи аҷоибғариб аст ва дар он ҷо навишта шудагӣ аст ки ман ба раҳбарияти Тоҷикистон ташаккур мегӯям ки хеле ғамхӯрӣ кардану мисоморо бахшидан. Як чизҳои бисёр содалавҳона, як суханҳои содалавҳона ки ман омадаму ҳама нағз асту баргардед ба Тоҷикистон, режим ҳамаи шуморо мебахшаду. яъне аз ин ҳарфҳо буд ки барои замина гузоштан барои дигароне ки мехоҳанд биёянду таслим шаванду ва бо ҳамин тариқ мухолифони худашро кам кардан. рост аст ки ба шумо суми калон ваъда карданд? агар ки ман бо барномаи онҳо кор мекардам ва барномаи онҳоро амалӣ мекардам ва ин маблағро барои ман пешниҳод кардам ва барои ман рости гап чандон муҳим набуд, вале ки ман дар дасти онҳо будам, ман розӣ шудам ки чанд сум гуфтанд? мо 2 миллион ваъда кардам. доллар амрикоӣ? 2 миллион, балки اون تجارت هایی که ما در داخل تاجیکستان داشتیم گفتن که ما حساب و حساب نمیتونیم که چند مالی که شما در اینجا داشتیم که خیلی زیاد بودن و گفتن که با شما 2 میلیون برای زندگی و من بعدتون بدید که شما مثلا محتاج و احتیاجی کسی نداشته کار کنید. پشیمون نیستین نگرفتین شما؟ ببینید شما یک دوره پولداری رو گذاشتید. خب شما میدونید که پول چی است. خب شما دوره بیپولی رو گذاشتید. خب شما میدونید بیپولی چی است. هر اینها رو من گذاشتم. برای من مهمتر ارزش ها هست.
барои ман муҳимтар озодии миллат аст. Ман агар ки хушбахтии ман агар ки ман пулам надошта бошам, чизеам надошта бошам, агар бибинам ки миллати ман озод аст, миллати ман пешрафт карда истодааст, рушд карда истодааст ва ҳеҷ кас ба хотири ибрози ақида ва андешааш додгоҳ намешавад. Додгоҳҳои мустақил ҳаст. хеле мактабҳои хуб, беморхонаҳои хуб дорем. Ман агар бепул бошам, ҳеҷ чизам надошта бошам, ҳамин гадоам бошам, агар ман ба ҳамун манзара нигоҳ кунам, ман худамон бойтарин одам меҳисобам. яъне боигарии ман дар хушбахтии миллатам аст, дар озодии миллатам, дар арзишҳо ҳастанд ки ман ин боигариҳо бо худ намебарам, вале ин табиате ки он чизе ки мебинам, он маро хушҳол мекунад. Пул дигар маро хушҳол намекунад. барои ман ин давраро гузаштам. фаҳмо. шумо ягона бигем одаме ҳастем ки ай Тоҷикистон шуморо ба хубӣ ҷавоб додан бигем мешавад. лекин ба мисол Абдувосил Латипов, Эҳсон Одинаев, ба фикри шумо ӯ дар куҷо ҳастанд? ман бисёр мехоҳам ки барое ки озӣ ман бифаҳмонам ки бо ба чи тамошобинон чӣ набошад. Унҳо ҳам гум шуда буданд, лекин ҳеҷ кас намедонад дар куҷоанд, чӣ хеланд ва оқибатшон чӣ хеле аст. Шумо рафтен, диден, омаден. ба фикри шумо дар куҷо ҳастанд ӯ? ман бисёр мехостам ки дар ҳар ҷое бошад Эҳсонҷон Одинаев зинда бошад, чун Эҳсон барои ман яке аз ҷавононе ҳаст ки вай ман бисёр дар борааш фикр мекунам. бисёр бачаи содиқ ва бисёр бачае ки дар зиндагӣ хеле азоб кашидагӣ буд ва ман он чизе ки маро бештар ташвиш меоварад, ҷои Эҳсон Одинаевро намедонам дар куҷо аст. он чизе ки хеле маро азоб медиҳад, хеле ман дар борааш фикр мекунам, ин надонистане ки ин бародари ман дар куҷо аст. дар бораи дигарон ман медонам ки дар зиндон ҳастанд, дар шароити бисёр бад қарор, шиканҷа, бисёр мушкил доранд, аммо медонам ки онҳо зинда ҳастанд ва талош мекунам як рӯз умед дорам аз худо ки ман онҳоро оғӯш мегирам ва онҳо аз зиндон берун мешаванд ва он азобҳое ки ва ранҷишҳое ки онҳо кашиданд ва онҳо бебаҳо нахоҳанд буд. онҳо як замина, як таҳкурсе барои озод кардани миллат, мардуми Тоҷикистон мешавад. вазифаи Эҳсон Одинаев дар гурӯҳи 24 чӣ буд? Эҳсонҷон вақте ки мо дар Москав омада будем, ман онро ҳамчун як бисёр ҷавони ҳамин хел пуршӯру як чизе ки мехост, як нигоҳе дошт, як диду назаре дошт. як бачаи ҷавон буд, вале ба мисли як нафаре ки 40 сола аст, ба мисли он фикр мекард, андеша мекард. ҳамин хел шахсият буд. вазифааш дар он ҷо корҳои техникиро пеш мебурд, ба мисли шумо бар ин масъалаҳои дар расонаҳо кӯмак мекард ва баъзе видеоҳоро монтаж мекард, баъзе ана ҳамин корҳое ки техникӣ буданд ба дӯши Эҳсонҷон буданд, онҳоро ба хубӣ, бисёр хубӣ анҷом медод. бисёр бачаи идейни буд, як ҳамчун шахсият бисёр ҷавони бисёр аҷибе буд. вақте ки Эҳсон гум шуда буд, шумо куҷода будед? вақте Эҳсон гум шуда буд, ман дар اروپا بودم. شما تا گم شدنش نفهمیدین که خیلی حادثه میشود؟ ما درک میکردیم، به این خاطر ما احسان جان را به جاهای دیگر گذرانده بودیم و متاسفانه احسان جان از جای گم شد که از شهر سن پتربورگ در یک خانه دوست دیگر ما قرار داشت. از آنجا وقتی که بیرون برآمد، از آنجا همون روز دیگر برنگشت.
و در آنجا نگاه داشته میشد خودش نگاه داشته و هدف احسان رو ما بیرون برآوردن داشتیم احسان رو بیرون برآوردن داشتیم چون احسان شخصی بود که بسیار کارهای ستودنی یعنی کارهای عجیبه در مقابل رژیم کرده بود یعنی که در همون دور زمان در همون شرایط احسان یک کلیدهایی رو داشت که خیلی نظام قصدگیرانه با احسان مناسبت داشت فهمو لیکن من информация дорам ки пеши гум шудан эҳсон ба шумо навишта будааст ки ҳамхелӣ воқеа бояд рух диҳад лекин ба смсош ҷавоб наомадад ҳамхелӣ рост аст не мо ҳамеша то рӯзҳои охир дар тамос будем байни ману бародари эҳсон як муносибати хеле хуб буд баъд аз марги худораҳматӣ Умаралӣ Қувватов ягона бигем ки шахсе ки ман бештар ба ӯ бовар мекардам ин эҳсон буд бачае ки бисёр содиқ буд ва фикр мекунам эҳсонам ягона шахсе ки бештар ба ман бовар мекард ин ман будам ба хотири мо ҳамдигарро дар Москав дида будем бо ҳамдигар дар як утоқ кор кардаги ҳастем бо эҳсонҷон ба ин хотир смсо набуданд смсо набуданд вале бо ҳар вақте ки эҳсон бо ман дар тамос мебаромад мо аз тариқи скайп суҳбат мекардем мегуфт ҳеҷ масъалае набуд ки мо бо ҳамдигар суҳбат накунем мо бисёр масъалаҳо ошкор равшан буд фаҳмо шиносоӣ бо Умаралӣ Қувватов я дар ёд меовардем чӣ хеле буд дар кадом ҷо буд Умаралӣ Қувватов ин бачаи тағои ман аст мо хештабор ҳастем масъалаи кор шумо ҳамкорӣ мекардем бале мо масъалаи тиҷорати бо ҳам доштем дар баъзе масъалаҳо тиҷорат мекардем дар не чӣ хел буд ина омад гуфт ки Шарофиддин биё брем якҷоя кор кунем ё ки ман дар Тоҷикистон дар ду самт кор мекардам чанд самт кор мекардам яке хона мехаридам мефурӯхтам яке аз Хитой бор меовардам дар Корвон савдо мекардам яке аз Афғонистон симент оварда дар бозори Корвон он давра дар ҳамн қадои раҳ мошино мегузоштам дар онҷа ҳамин корҳо қатъи машғул будам ва Умаралӣ Қувватов дар он давра дар Афғонистон мошиношон газу бензин бурда мефурӯхта як рӯз мо ҳамин хел дар Марс ҳам суҳбат шудем хештабор будем медонистем мешиносем ҳам суҳбат шудем дар масъалаҳои тиҷоратӣ баъд бо як мушкилоте буд ки ман аз кишвари Эрон тариқи як бародари тоҷик як $270,000 як завод барои равған барои истеҳсолкунӣ заказ кардам ин шахсият моро фиреб дод ва ҳамин қиссаро ба Умаралӣ кардам ва Умаралӣ гуфт ки биё равӣ ман мефаҳмонамша пули ту гардона метиҳам баъд рафтем хай мушкила ҳал шуд баъди як сол лекин вале мушкил ҳал шуд баъд бо Умаралӣ соли 2006 дигар шурӯъ кардем ҳамкорӣ кардану баъзе корҳо дигар аз он давра бо ҳам будем хеле Умаралӣ Қувватов политик буд ё бизнесмен ба фикри шумо аввал агар ки дар тиҷорат як шахси хеле муваффақ буд ва як нафари бигем ки хеле масъалаҳои тиҷоратии иқтисодиро хуб мефаҳмид дар масъалаи сиёсӣ он аз дилсӯзӣ ва аз он мушкилоте ки дар ҷомеаи мо буд вақте ки дид ки дигар нафарҳо ин масъулиятро ки масъулияти мустақили онҳост ба онҳо кӯмак кунем мо чанд
баъзе нафарҳо буданд ки мо ба онҳо пешниҳод кардем ки мо масъалаҳои иқтисодиша ба ӯҳда мегирем вале шумо метавонед ин корҳоро анҷом диҳед, мо дар пушти шумо меистем, ки онҳо ба ӯҳда нагирифтанд, тарсидан. Мо дар дохили Тоҷикистон будем. вақте ки дидем ки он нафарҳо ба ӯҳда намегирад, Умаралӣ Қувватов худаш маҷбур шуд ки ин масъулиятро ба дӯш бигирад ва ана ҳамин гурӯҳи 24-ро дар дохили Тоҷикистон аз баъзе афрод ва ашхосе ки ҳастанд, аз онҳо таъсис диҳад. вақте ки ман метавонам бигӯям ки Умаралӣ як нафари бисёр бизнесмени муваффақ буд, як тиҷори бисёр муваффақ буд, аммо дар сиёсат таҷрибаи зиёд надошт. хуб сиёсатро мефаҳмид, вале таҷрибаи зиёд надошт ва фикр мекард ки дигарон ҳам ба мисли ӯ содиқ ҳастанд дар гапу гуфтору рафторашон. Аммо бештари одамҳое ки гап мезаданд, сухан мекарданд ва мегуфтанд мо ин корҳоро мекунем, ин корҳоро анҷом медиҳем, бо мурури замон мо дидем ки на, ин ҳама як ҳарф асту дар амал вақте ки амал меояд кам нафаро ҳастанд ки ба кору гуфтори худашон амалӣ кунанд, амал кунанд. ба фикри шумо сохтани гурӯҳи 24 хатогии Умаралӣ буд? бубинед, мо наметавонем як чизро иштибоҳ бигӯем. Ман ҳар як чиз дар вақту замону соати худаш муҳим аст ва то имрӯзам муҳим аст. ҳоло агар ки фарз мисол он чандон эффективниам набошад, мисол таъсири зиёд нарасонад, аммо ҳаст он чизе ки сохтаи Умаралӣ Қувватов ва дар он замон, дар он шароит бисёр зарур ва муҳим ва саривақтӣ буд ки ин корро анҷом медод. ҳоло ки дигарон дарк накарданд, нафаҳмиданд ва имрӯз бештар дарк мекунанд, имрӯз бештар мефаҳманд Умаралиро, ки Умаралӣ дар он давра даъват мекард ки рӯзе мешавад ки шумо дар кунҷи зиндон меафтед ва қундоқи автомат дар сари шумо мезанад ва шумо баъд мефаҳмед ки ман чиҳо мегӯям. яъне ки аз он давра агар ки мардум дарк мекарданд, хуб мефаҳмиданд ва меомаданд якҷо мешуданд, ҳоло мо дар ин ҷо набудем ва мо шумо дар Тоҷикистон дар дигар маврид, дар дигар масъалаҳо суҳбат доштем. информатсия дорам ки шумо як 3-4 бор ба Умаралӣ гуфта будем ки ин кори уха зарур нест, бояд мо гурӯҳи 24-ро маҳкам кунем. ҳам хел буд? На, ин хел набуд. вақте ки масъалаи гурӯҳи 24-ро ҳамчун гурӯҳи экстремистӣ ва террористӣ эълон карданд, мо гуфтем ки якта манёвр кардем. ин пешниҳод буд, на балки ягон пешниҳод буд ки мо метавонем ин гурӯҳро ҳамчун барҳамтием, манёвр кунем ва як гурӯҳи дигарро бо номи дигар таъсис диҳем ва ин метавонад баъзе масъалаҳое ки ҳастанд онҳоро аз байн бардораду ҳамчун дастак барои ҳукумат дода нашавад. Но ин албатта дар он давра, дар он замоне ки ин ҳолат рух медод, ман танҳо мехостам аз таъсири ҳуқуқи онҳоро якамтар камтар кунам. Но албатта ин диду назари ман буд. ман диду назари худамро ҳамчун шахсият пешниҳод кардам. вақте ки Умаралиро дар Турсия куштанд, шумо дар Турсия буден? Не, ман дар Испания будам. чӣ хел фаҳмиден ки кушта шуд? ай тариқи чӣ? ба ман духтарашон занг заданд, Оиша, гуфтанд падарамро куштанд ҳамон дақиқа. барои ман Умаралӣ на балки як роҳбари маънавии сиёсӣ, ҳамчун на балки як ин кас ба мисли як падар, як бародар, як шахси бисёр наздик буданд, ба хотире ки мо
بیشتر وقت با هم در تاجیکستان بودیم بیشتر بین ما یک غیر از اون که ما خوشتا بودیم یک بسیار دوستی یک باوری یک محبت صمیمیت بود وقتی که من این حرف رو شنیدم برای من این یک تاریکی پیش چشم من رو گرفت من حتی در یک حالتی کمتر شوک قرار داشتم هیچ باور نمیکردم که خدا رحمتی شهید شده است بسیار برای من دردآور بود و خیلی من در زندگی من بسیار تاثیر من تا هنوز در خوابهایم میبینمش تا هنوز من تشنه اون صحبت‌هایش هستم هم صحبت‌های دوستانه که داشتم من شاید کمترین دوستی که در زندگی داشتم همین بود آدمی که کشته بود یافت شد؟ اون نفری که حالا کشته شده هستن این البته یک نفری است که نقش را اجرا میکنه نقش آفر آزاد است نقش آفر این رحمان است رژیم رحمان است نقش آور آن چیزی که برنامه را تهیه کرد برنامه را عملی کرد و قتل را انجام داد این رحمان است رحمانوف و کمانده او و اون نفرها آزاد هستند لیکن شما доказательства دارین ببینید همه چیز برای ما معلوم است همه چیز برای ما شفاف است هر یک چیز وقت ساعت خودش دارد من باور دارم که وقت ساعتش میآید و آنها به این سوال جواب میگن و من باور دارم که روز میرسد که ملت این رو خودش میشنود فراز شما در اونجا کار میکردین فراز این مالکیت عمر علی قوت بود ما همکار بودیم با عمر علی پوزیسیون شما چی بود در اونجا من شرکت مستقلی خودم داشتم همکاری میکردین بله شرکت گولد تور ترانس و یک مقداری از این ماشین ها مالکیت خدا رحمتی عمر علی قوت بودن ماشین ها چیکار میکنن ماشین های بارکش بار میکشن بله اونجا زیاده از 70 ماشین از عمر علی بودن یک 40 ماشین از من بودن فهمم شما یگان بار قانونی جمهوری رو ویران نکرده بودین ببینید ما نه بلکه قانون رو ویران نکردیم ما بلکه افراد و اشخاصی بودیم که در اقتصادیات تاجیکستان کمک میکردیم در زندگی مردم در رشد کشور کمک میکردیم من هیچگاه یاد ندارم که ما کاری کرده باشیم که قانون ویران شده باشد کسی از ما ضرر دیده باشد این رو یاد ندارم من کدام سال بس کردین کار در فراز سال 2012 مالکیت ما از جانب شمسلو صاحب غصب شد دامادی رحمان و دیگر ما مجبور شدیم که از تاجیکستان بریم چون عمر علی قواتوف رو میخواستن در تاجیکستان بکشن وقتی که ما اون نفر کشنده رو دستگیر کردیم وقتی کشتار وقتی که میخواست وقتی که این حالت رو میخواست انجام دهد ما اون نفر رو از بالای بام دستگیر کردیم و نیروهای امنیتی تاجیکستان سپردیم اما نیروهای امنیتی تاجیکستان اون نفر غیب زد از دستی امنیتی تاجیکستان با این خاطر این نشانه بود که ما باید که از تاجیکستان بیرون رویم اونها گفتن که این نقشه حکومت برباد رفت و حالا میخواهند که شما دستگیر کنند و زندان کنند بعد دیگر جز برای عمر علی برای من و نموند راهی که ما در تاجیکستان میشیم اگر که امکانیت و شرایط میشد ما هیچگاه از تاجیکستان نمی برآمدیم
рост аст ки шумо сумма қубча қатъи ҳисоб мекардем? Не, ма қопча қатъи меовардем ша. аз ҳама сумми калонтарине ки шумо дар зиндагитон дидаген чанд сум буд? Ман фикр мекунам мо аз Афғонистон маблағи зинда меовардем, пули зинда меовардем. қубча қатъи? Не, қопча қатъи не, ва ҳамон сеткода меовардем. мақсад намедонам унҷа 700,000, 1 миллион, 1,5 миллион ҳами хеле меовардем, мушкил набуд. Мошин парфда меовардем. роҳда ягон проблема набуд? Дар фикршам набудем. фаҳмо. ҳозир статуси шумо бигем ки дар Европа бо қонуни документӣ чӣ хеле аст? ман мисли ҳама бародароне ки дар урупо қарор доранд, ҳамчун паноҳандаи сиёсӣ ҳамин статус аст. ягона статус инҷа мешавад, яъне гуминтарӣ мешавад ва сиёсӣ мешавад. мардуми тоҷика бештарша, аксариятша 90% инҷа сиёсӣ метиҳад ва шояд як 10% гуминтарӣ бошад. ду саволи дига монд. ман онро блиц мегум. ман савол метавонам, шумо метавонед кӯтоҳ ҷавоб диҳед ё метавонед кӯтоҳ ҷавоб надиҳед. блиц. ояндаи оппозитсияро чӣ мебинед? ман бовар дорам ки оппозитсия ба Тоҷикистон бармегардад ва мардуме ки ҳоло муҳоҷир шуданд бо ҳар далеле, инҳо ҳама бармегарданд ба Тоҷикистон ва як миқдора шояд барнагарданд ва онҳое ки воқеан мехоҳанд як тағйирот шавад, ислоҳот шавад, онҳо бармегарданд. вақт 10 сол, 15 сол, 20 сол метавонед гуфтам? шояд 1 сол, 2 сол, 3 сол, то аз 3 сол зиёд намебинам ман. ина зиёд дар номаф ина бисёр хуб мебинам. ман бовар дорам ки мо бармегардем. саволи охирон. ки агар Эмомалӣ Раҳмонов не? ман худам? не, албатта бубинед, дар Тоҷикистон шахсҳои арзанда хеле зиёд ҳастанд. бояд ки мо фазои сиёсӣ, фазои Тоҷикистонро як фазои демократӣ ба вуҷуд биёрем ки ин нафарое ки қобилияти роҳбарияти як кишварро доранд, онҳо аз худ дарак диҳанд, аз худ гӯянд ки мо ин имкониятҳо ва ин корҳоро анҷом дода метавонем. шумо дар шароити имрӯза ҳар нафаре ки аз худ як корнамоӣ нишон диҳад, шумо баъди як чанд вақт мебинед ки ба зиндон равона карда шуд. фарзи мисол худи Иззат Амон ба мардум, ба миллат хизмат кард, заҳмат кашид. дар имрӯз ба хотире ки номаш баромад, ками шӯҳрат пайдо кард, дар зиндон аст. Заид Саидов як тоҷири муваффақ, ҳама медид ки ин қобилият дорад, имконият дорад, анқида, андиша дорад, идея дорад, зиндон карданд. яъне ба мисли инҳо ман метавонам беҳтарин шаҳрвандони Тоҷикистонро мисол биёрам ки вақте онҳо андеша ва ақидаашонро, идеяшонро барои мардум ва пешниҳод карданд, онҳоро зиндонӣ карданд. ва ин буд ки Раҳмонов ба ҳама онҳое ки идея доранд, андеша доранд, ба онҳо фаҳмонид ки ҳеҷ кас ҳақ ва надоред ки ҳатто аз худ, аз идеяи худ дарак диҳед. яъне агар ки мо як фазоро ба вуҷуд биёрем, ин идеяҳо, андешаҳо, ин шахсиятҳоро шумо даҳҳо ҳазор, садҳо ҳазор мебинед ва шумо ин савол дигар барои шумо пайдо намешавад ки агар Раҳмонов не 100 ҳазори миллати тоҷик, беҳтарин 1000
100 میلیون بار از رحمان بهتر و خوبتر. بعد شما این سوال تماما در فکر اندیشه شما دیگر نمی‌آید. رحمت کلام. سلامت باشید.